Ну да тынıka черепица склад ҳама промоушино да ғолибият ба даст овардагим ягон тишди тазиёт гирифтагӣ нест ягон баед сета гирифтагӣ нест ин ҳама сета дорум бо 12 дигар айгиҷо чемпион шуди ай чи ай тынıka черепица склад грузчик промоушен як қиёмат гап хабарай акат намефаҳмам ба мегуфти охи бача салом алейкум мегум ака амияка ҳабиб дамонам ака конрда ами меарза амира конрда мемонам ёша майвезерда мемонам ин айна дсетша майвезерда иша боша хай раҳпули рафтан ам васлегас ака начальник тюрьма як маҳбусиро фарод мекунад мега назди ман биё баъд биё мега чанд соли дарам ин тюрмаи мега 2 сол рафиқ сардор мега ба ягон соҳибдарак надори падар надори модар надори бародар надори мега модар надорам мега падар надори мега падар дорам қат як бародарам баъд мега ақл надорам ки як бор хабаргирӣ биён дар муддати 2 сол ҳички хабаргирӣ намеоя ақаллан падарат намея бигам хеле бача дорам ёки бародарат намея бигам хеле додар дорам айб нест баъд мега чӣ ба хабар гирид намеяд баъд мега рафиқ начальник ҳами ҷиноятамо қати падараму бародарам кардем мо ҳамакаса дар ҳами тюрмаи шумоем ака ки бия хабар гирӣ хай салом алейкум бачо шофёр маҳаллиш кардам ана як шофёр дигар гирифтам мегӯм ки ҳамия шофёр кунем тарбияш кунем бубӣ исга چی گفتن این یوده؟ خیلی گوکی اینا بچه ها با نگوه کی خیلی ببین ماشین نمیکنه ببین